марказҳои саломатии шаҳру ноҳияҳои мамлакат ва хонаҳои табибони ҷамоату маҳалҳо барои пешгирии касалиҳои сироятӣ ки дар фасли тобистон хуруҷ меёбад чораҳои судманд меандешанд. Дар тамоми минтақаҳо барои пешгирӣ ва гирифторони бемории сироятӣ доруҳо тақсим карда шуда дар байни аҳолӣ корҳои фаҳмонадиҳӣ гузаронида мешавад. ҳозир фасли гармии сол мебошад, тобистон мебошад ки дар ин фасл бисёртар бемориҳои сироятӣ авҷ мегиранд. Бемориҳои сироятӣ, ин бемории шадиди меъдаву рӯда, бемориҳои гепатитҳои вирусӣ ниҳоят ҳозир зиёд дида мешавад. Сабаби сар задани бемории сироятӣ ин риоя накардани гигиенаи шахсӣ ва дар обҳои ифлос обозӣ намудан ва аз ҳар обанборҳо ки таъмиз нашуда обҳои ифлос менӯшанд, бояд обҳоро таъмиз намуда, яъне ҷӯшонида бояд нӯшанд. омилҳое ҳастанд ки сабабҳои сар задани ин беморӣ мебошад. Ин ҳам нодуруст истеъмоли оби нӯшокӣ ва риоя накардани гигиенаи шахсӣ мебошад. як бора имсол ки мавсими гарму ҳаво гарм шуд, бемориҳои шадиди рӯда ва меъда бисёр шуда истодааст. дар беморхона ҳар рӯз қариб даҳҳо нафар муроҷиат мекунанд, бо ҳолатҳои вазвин ҳам муроҷиат мекунанд, бо ҳолатҳои сабук ҳам муроҷиат мекунанд. мо мехоҳем ки тавсия ба модарон диҳем ки рӯзҳое ки аввали таваллуд мешавад фақат бо шири модар калон кунанд кӯдаконро. Ин яъне натиҷаи аллакай пешгирии бемории сироятӣ рӯда ва меъда мешавад. дуюм тавсия медиҳем ки вақте ки кӯдак ба бемориҳои рӯда гирифтор шуд, ҳатман ба табибон муроҷиат карда рӯзҳои аввал, яъне ки соатҳои аввал чӣ ки барвақт муроҷиат кунанд, пешгирӣ ва ҳолатҳои вазнин кам мушоҳида мешавад ва пешгирӣ барвақт саломатӣ тез барқарор карда мешавад. ҳамарӯза кормандони маркази назорати давлатии санитарияи эпидемиологии ноҳияи шаҳринав дар нуқтаҳои хӯроки умум, ошхона, нонпасхона, нуқтаҳои савдо, дорухона, муассисаҳои таълимӣ, нуқтаҳои саноатӣ, мағоза ва ошхонаҳои бозори марказии ноҳия рейдҳои муштарак мегузаронанд. анҷоми фаъолияти пайвастаи мутахассисони соҳа аз як тараф ҷиҳати саломатии аҳолӣ равона шуда бошад, аз дигар ҷониб масъулияти соҳибмулкон ва соҳибкоронро дучанд мегардонад.